Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои доинги сесангара нишон диҳам. Якчандта гилои новинка омадагия. Ино нархошон 130 сомонай. Ина марҳамат каседа дар кораи нависед сесангои тоза якум сорт. Ана игилш ҳастай. Игил ҳастай. То охири видеоро бинед чанд намудай ҳозир. Баёшам битед бинем якта якта мондан гиред. Ана баъд бо бинед. Иям новинка сиёсафед. Иям 130 сомон. Бовар кунед беҳтарин нархай. Метавонед ки дархост кунед. Доставка ба Русия дорем. Дар дохили Тоҷикистон ҳам ҳастай. Ина бинед. Ин нархи донашай. Касе опту мегира бо арзонтарак мешава. Ина ин намудуш ҳастай. Иглам евростил, фасон. Ин намудуш материалш ранги жаткаяй. Ана баъд бо ҳози бо доингоша нишон метиҳам. Беҳтарин доингоян. Ина гӯша бинед. Баъд сангчоошон ами сесанго ҳамаш сангои оригиналай. Дигариш ҳамонед. Ина дидед? Кадом санге ки мехоҳед ҳастай, кадом намуд гӯле ки мехоҳед ҳозираш дар ино нав омадагиян бо нархи дастрас. Як либосвориш 130 сомон. Метавонед ки заказ кунед. Мо чи дар дохили Тоҷикистон ва чи дар мисол берун аз он дар Русия доставка дорем. Дигаришам нишон тед не накушоидам хеле мондан гиред. Набинед? Ишам хушро ай гирбишиншам буда ин нусха. Ма як видео пешниҳодишмо гардондум аллакай. Ана марҳамат. Инами намуд. Хулоса ҳози ҳами чи материале ки ма шумода нишон метиҳам 130 сомон нархи 3 метр шай. Сесанга. Доингу жаткая. Ино доинган. Ана игилш фасонай. Бисёр хушрӯ. Ана баъд боз як бардови дигарам нишон метиҳам. Гули хушрӯай. Ина марҳамат. Игилам фасон. Рангшам хичам паплини ғафс хушрӯ ҳичи намешава ҳангоми шуштан. Бисёр вақт мепурсанд ки доинг чиай фаҳмонед. Рости дар ҳар видео ма кӯшиш мекунам фаҳмонам. Ва боз ҳамам хеле саволо мешавад ки чиай доинг фаҳмонед. Ва бори дигар такрор мекунам ки доинг и материали мулоими хушрӯ, материали ғафс, паплини ғафс. Ина бе шолк, шох нестай. Кабута касе ки мисол ранги кабута нағз мебинад ҳамин намудуш аст. Хулоса дӯстони азиз, ин буд ҳамаи он паплинои новинкае ки сесанга омадагӣ буд ва ҳозир ма пешниҳодишмо гардондум бо нархи як либосаш бо нархи 130 сомонӣ. Боқӣ саломат бошед, нависед каседа дар кор бошад, мо доставка мекунем. Хайр.